салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Instafaceро бо ҷадидтарин хабарҳои шоу бизнеси тоҷик аз сомонаи оила TJ манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам дар студия ман Меҳроншоҳ Усмонзода. ҳунарманди халқии Тоҷикистон Сурайё Қосимова баъди чанд вақт дурӣ аз ватан ба Тоҷикистон баргашт. Дар ин бора бо нашри як акс журналисти шинохта Бахтовари Ҷамшед хабар дод. Дар акс дида мешавад ки як гурӯҳ ровиён ва сарояндагони машҳури тоҷик аз қабили Зулайхо Маҳмадшоева, Хайриддини Шариф, Суруш Холов, Дилшоди Файзулло, Шоираи Раҳимҷон ва шавҳари Сурайё Қосимова Пулот Шаропов дар сари як дастархони пур аз нозу неъмат ҳамроҳи Сурайё Қосимова нишастанд. Дар зери акс Бахтовари Ҷамшед чунин навиштааст: имрӯз бо ҷамъи дӯстон рафтем ба аёдати ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Сурайё Қосимова. муддате хонум дар Ҳиндустон таҳти табобати пизишкон буданд ва акнун ба ватан баргаштанд. ёдовар мешавем ки Сурайё Қосимова чанд вақт боз бемор буд ва ин сарояндаи машҳурро барои табобат ба Ҳиндустон фиристода буданд. Дар ин бора духтари Сурайё Қосимова, ҳунарманди машҳури жанри эстрадаи тоҷик Шабнами Сурайё ва ҳамсараш Пулот Шаропов хабар дода буданд. ба навиштаи шавҳараш хонум Сурайё Қосимова дар беморхонаи Аполло Ҳоспитали деҳлии шаҳри Деҳлии Ҳиндустон, ки бештар беморони қалбро табобат мекунад, бистарӣ шуда буд. Талабшоҳ Муқимов яке аз журналистони муваффақи тоҷик аст, ки айни ҳол дар Америка зиндагӣ дорад. Чанд рӯз қабл ин ровии ширинкалом ҷашни зодрӯз дошт, ки бисёре аз журналистону сарояндагони муваффақ, ки дар сомонаи Инстаграм мухлисони зиёди худро доранд, табрик намуданд. Талабшоҳ Муқимов, ки чанд сол боз берун аз ватан зиндагӣ дораду ҳама дӯстону мухлисонаш интизори баргаштани ӯ ҳастанд, оиди кай ба ватан баргаштанаш дар зери видео дар саҳифаи Инстаграм чунин навишт: миллион видеову суратҳо наздикон, дӯстон ва мухлисон равон карданд. танҳо якеро гузоштам, ки ин аз духтарам Робия аст. Раҳмат ҷони ман. Акнун ба ҳамаи шумо ваъда медиҳам, ки ин ҷашни Наврӯз дар Тоҷикистони азизам дигар то охири умр аз аҳли оилаам дур зиндагӣ намекунам. ёдовар мешавем, ки Талабшоҳ Муқимов яке аз журналистони муваффақ буд, ки саҳми худро барои рушди телевизиони Сафина гузоштааст. Фараноз Шарафова имрӯз вирди забони аксари дӯстдорони савту навост. Фараноз новобаста аз ҷавонияш тавонист бо иҷоди чанд таронаи марғуб дар дили ҳаводорони суруду мусиқӣ маъво бигирад. чанд рӯз қабл Фараноз дар YouTube канали Суруш Медиа таронаи нави худро бо номи «Ту ҳамон» пешкаши ҳаводорони худ сохт. ин таронаро аз рӯзи нашр то ба имрӯз зиёда аз 90 000 нафар тамошо карданд. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ, ки манзуратон гардонидем. моро бо хабарҳои ҷадид дар сомона ва шабакаҳои оила TJ интизор бошед.